Салом, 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 ассалому алейкум бародарони азиз, ҳама каса хуш омадед. Нури дида тоҷи сар, дар ки ҷое ки бошед дар паноҳи Алло бошед, сарварони хонобод бошед. Бародарҷонон ҳамаи шуморо иди қурбон қадди таблиғи таҳният мегӯм. Дар хонатон чӣ орзуи ҳавас доред, дар орзуи ҳавастон бирасед. Фақат ида ҳаматонро таблиғ мекунем. Сарбаланди хонобод бошед. Дар Тоҷикистон, дар ғариб, дар ки ҷое ки бошед, сарбаланди хонобод бошед. Як бор дигар таблиғ бачаҳо, хонатон обод бошад. иди қурбон муборак бошад бародарҷонон. Фақат дар хонатон хурсандӣ бошад. Бародарҷонон, дар канали мо бозии арзонак рафтистанд. Агар насиб бошад бегарӣ, баъд ид дар ресторан насиб бошад финал мешавад. Нархи билетон 500 рубл буд. Каме дига билетон мондагиад. Бародарон метавонед ки каси билет нахарида марҳама харидорӣ кунад. Нархи билет 500 рубл, шоҷоизааш 100 000 рубле, 1000 доллар, 500 доллар, 220,000, 210,000, 500 доллар, 10,000, 10,000, 10,000, 100 дона приз дора хулоси калоне. Дар главни экран мондаги телефон WhatsApp Сбербанк пайваста каси харидорӣ мекунад, марҳама харидорӣ кунад. 500 рубл қатъи тағйири баландӣ кунад, 100,000 рубле соҳибиш мешавад. бачаҳо, яъни 100,000 рубле бозӣ дар хона намедорад, бозӣ дар ресторан пеши шумо дар бозии хатон мегзаронед. Якта 100,000, якта 1000 доллара, якта 1000 доллара, якта 500 доллара, якта 500 доллара, дута 20,000, дута 20,000, дута 20,000, дута 20,000, 5 та дига 100 доллара, дута 10,000. Короче, 10 та 50,000, 10 та 4,000. Инам хеле общее количество билет мон, общее количество приз мон 102 дона. Нархи билет 500 рубл, шоҷоизааш 10,000, шоҷоиза 100,000 рубле. Нархи билет 500 рубл, намеарзаги пул қадри соҳиби 100,000 рубле мешавад. бачаҳо, касе наомада пабраз ки як-якта лайкора мезанем, чақчақа давом метем. бо шумо ҳастам Турдимурод Кавраквиз. дар ки ҷое ки бошед, соҳ саломат бошед, хонатон фақат тои хона бошад. нархи билет мо ҳамин арзонака. касе билет нагирифта марҳама харидорӣ кунад. шоҷоизааш 100,000 рубле. як билетак мегирӣ, бозида иштирок мекунӣ ки соҳиби 100,000 рубле мешавад. бародар дар ресторан бозӣ мекунед, ҷош тамҷи табрикот мекунем, призотам метем. бачаҳо, ид муборак шавад. нархи билет 500 паго финал. бачаҳо, як тарта билетора мехарем, бозира иҷдад мекунем, бозӣ ба сари бала мегзарад. шоҷоизааш 100,000 рубле. хуш омадед, хуш келипсист дӯстларим. ҳама каса хуш омадед. саволо боша марҳамат. карта ба номи Бетур Кавраквиз мебирояд. касе билет харидорӣ кунад, 45-10 минута менависем, ҳозир равиш мекунам. 500 рублак нархи билета. главни шоҷоизааш 100,000 рубле. бачаҳо, 1000 доллара, 500 доллара, 100 доллара, инам хеле призо дорем. главни шоҷоизааш 100,000 рубле. бозӣ дар ресторан мегзарад. бачаҳо, бозӣ дар ресторан мегзарад. як дона билет мегирӣ ки мумкин карта ба номи Бетур Кавраквиз мебирояд. 175-66. ид муборак бачаҳо. хуш омадед. сарбаланди хонобод бошем. як-якта лайкора мезанем, чақчақа давом метем. шер бачаҳо, чақчақа давом метем.
бозии арзон дорем. Бозии 500 рубла. намеарзаги пул қадр соҳиби 100,000 рубли мешавад бародар. саволо боша марҳамат. билет ҳаст. хуш омадед бачаҳо. салом алейкум бачаҳо. хуш омадед.
در کانال ما بازی ارزانه رفته کم دیگه بلیتون موندگه پگه نصیب باشه گذراندن فینالش 500 دلار نرخ بله شو جایزه 100,000 روبل یک تا $1,000 یک تا $500 10 تا 5000 10 تا 3000 10 تا 10000 نمیخوای پریزا داریم کارتا بعدم به طور کاملا کش میگوره یا حرکت کنیم بچه‌ها شانس دست نتین نمی ارزدگی پول قدر صاحبی 100,000 روبل میشه بچه‌ها این اما سیرکش هم پرتوخته استیم چی گپای چی خبره میتونه که همین نمر خریداری کنیم بچه‌ها پگه فینال شو جایزه 100,000 روبل یک تا $1,000 یک تا $500 یک تا دو تا 20,000 دو تا 10,000 نمی ارزدگی پول قدر صاحبی 100,000 روبل میشه بچه‌ها 100,000 روبل 500 روبل 100,000 روبل در مامه 100,000 روبل در مهاجرت 2 ماه کار میکنی میگی خدا بوده یا 5 منت کار میکنی بچه‌ها بازی در خانه نمیگذره بازی در رستوران میگذره که اینا شکلان شو جایزه 100,000 روبل کم دیگه بلیتون موندگه میتونه خریداری میکنیم بچه‌ها نرخ بله 500 روبل 100,000 زدیم یا پرابلم کلان حل میکنیم دیم شو جایزه $1,000 $1,000 هم این پولی کم نیست میزنی یکی که تغییر بلندی میکنه ای 500 روبلک بچه‌های صاحب 100,000 $1,000 باشی $1,000 در سومونی بزنی در نمامه $100 1100 سومن نمیخوای 11,000 12,000 سومن میشه 12,000 تاجیکستان روی کنی یا پرابلم کلان حل میکنی یا جای چپشتگی درست میکنی یا که اینا باشه گوخر باشه دیتا بای وای گو میخری یا بقیخر باشه 4 تا بقیه میخری در آینده یکون پرابلم کلان تر میکنی نرخ بله 500 روبلک 500 روبلک در نمه رسید یکون قبر نداره یکون پرابلم حل نمیکنی نه که تغییر بلندی کنم 500 روبلک صاحب 100,000 بزنی 100,000 دا پرابلم کلان حل میکنی دیم شو جایزش $1,000 با $500 $500 با 20,000 دتا داریم 2 تا 20,000 داریم 2 تا 10,000 داریم 5 تا دیگه $100 короче 100 дона призои бо инҷа $5,000 ё 30,000 10,000 як хобча приз дорем бачаҳо нархи билет намеарзад фақати соҳиби 100,000 рубле мешавад бачаҳо ин ҳама силкаша партофтестам 869 175 6604 дар ҳамин номер ватсап сбербанк пайваст бачаҳо ҳаракат мекунем яктан минтаи билет мехарем бозӣ дар иҷрот мекунем як бори дигар иди қабул ба ҳамаи шумо муборак бошад бачаҳо ид муборак бошад сарбаланд хонобод бошед бе билет наберен бе приз нарем бачаҳо бозӣ дар чойхона ба дили пир билетам бигирӣ ҳамин но тарсида бигӣ ки дар ҳақиқат ман билет мегирем ҳам бозӣ чӣ хел мешавад самиман наки бача вообще самиман наки бозӣ ба сари баланд бигӯ бозиро тамошо кун агар вақт набошад тамошо карданда ака ё бош карда чой худаи хона тамошо кун приза зади ало мекунем ака биё призта биги бар 100,000 боша 100,000 $1,000 боша $1,000 $500 главни шоҷоизамон 100,000 рубле 500 рубле намеарзад фақати соҳиби наин призо мешавад лайка мезанем браҷоно бозии шумо бозии ман неста ҳаракат мекунем яктан интаҳои билетҳоро мегирем ба сари баланд бозиро иҷдад мекунем карта ба ном метур кавраквиш мебурояд шоҳиҷоиза 100,000 рубле касе билет нахарида марҳамат харидорӣ кунад касе билет харидагия бозиро иҷдад кунад бачаҳо бозӣ ба сари баланд мегзара шоҳиҷоизаи 100,000 рубле ҳаракат мекунем шер бачаҳо саволо боша марҳамат лайка мезанем памбратик бачаҳо лайка мезанем чақчақа давом метем
карта ба ном бетур каврак пеш мебурад. Шоҳҷоизаш 100,000 рублей. хуш омадед бачо, хуш омадед. садқаи пои хадамотон. каси наомад, агар як лайкора мезанем пага финалай бачо. 500 рубл нархи билетак. бозии арзон. Ними арздаги пул қади соҳиби призои беҳтарӣ мешавад, братҷон. саволо боша марҳамат. 867-175-6604 дар ҳамин номер WhatsApp Сбербанк пайвастанд. карта ба ном бетур каврак пеш мебурад. хуш омадед, хуш келипсиз дӯстларим, хуш омадед. бозии рақами 10. бозии рақами 10 намеарзидаги пул қадри соҳиби 100,000 рублей ро мекишад. 100,000 рублей. Дуюм шоҳҷоизаш $1000. ҳаракат мекунем. шербачо ҳаракат мекунем. камтар дига билета мондаги. ид муборак шавад. ид муборак шавад бародара, ид муборак шавад. карта ба ном бетур каврак пеш мебурад. хуш омадед бачо, хуш омадед. бозии арзон дорем дар канали мо бачо. бозии арзон, бозии рақами 10 кам дига билета мондагияд. пага дига финалай бачо. шоҳҷоиза 100,000 рублей. главный приз 100,000 рублей, $1,000. главный приз 100,000 рублей бачо. Дим главный приз $1,000, $500, $500, 10 $5,000, 2 $20,000, 2 $10,000, 10 $4,000, 10 $3,000, 20 $10,000, 20,000 рубля. 100 дуна приз дорем бачо. нархи билет 500 рубл. штучни билета мондагия. Як гайрат мекунем, соҳиб приз мешавем, соҳиб билет мешавем бачо. лайк задаги дастатон дарда набинад. 867-175-6604 карта ба ном бетур каврак пеш мебурад. сипеша партофтестан.
بازی در رستوران میگذرانم. بازی در رستوران یک جایی همه کسا میگذرانیم نصیب باشه. خوش آمدین شیر بچه ها، خوش آمدین. کم دیگه بلیت ها موندگه. نرخ بلیت 500 رو بود.
шербачо як бор дигар ҳаматон иди қурбон муборак шава. Сарбаланд хонобод бошед. Каме дига билетон мондагия, нархи билет 500 рублай. Главный приз 100,000 ай. Дим главный приз $1000. Сем главный приз $500, дута $20, дута $10,000, $500. Общий, короче, 100 дуна приза $5,000, $3000 инам хеле призо дорем. 860 175 6604 ҳамин номери да WhatsApp Сбербанк каси харидор накарда марҳамат харидорӣ кида бозира насибоша мегзаронем. Боси баъзе басари баланд мегзаронад. Дар ресторан ҳаматон меянд якҷоя мегзаронем. нархи 500 рубль. Хайр, сарвараи худобод бошед. Як бор дига ид муборак шавад. Хайр.